Боз ҳам як БМВ дига, семёрка, 2021. Дӯстон, и дастрош набояд фурӯхта шавад. Ай бародарои худмонай. Моторш се, дизел. Хак таърифш намекунам, кадмед БМВ сивори мефаҳмед вкус тона. И чиза хаяку ба таъриф ҳаст. Кожаный салон, тамоми шароитош бомбаанд. Ака просто бародаро беҳад заруранд, хоҳиш кардан, ки ҳамя фурӯхтан дар кор. 6 миллионш мега. Хай, мумкин бо чақчақ шава. Фақат кадме ки шароит дорӣ, метавонӣ занг бизанӣ, қатиш суҳбат кунем. Ман акия ҳамаи чиза нишон дода наметавонам, барое ки гуфтин гапҳо уже бомба айда бомба. Хулоса ки метавонед, дӯстон, занг бизанӣ. На деҳқони съёмка ш кардам. Дӯстон, хоҳиш мекунем, шахсое ки шароит надорӣ, ҳамя барои харидан интересовать ҳам накун, барое ки бародар зарур аст, модараш касали вазмина. Дар ҳақиқатан хоҳиш кард, ки аз барои худо рекламаш кунем, то фурӯшем барои модараш. Худо нигаҳдор.